нархи гази моеъ ва бензину солярка дар чанд рӯзи охир дар шаҳри Душанбе гарон шудааст. Кормандон ё соҳибони нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ афзоиши нархро тасдиқ намуда, вале нахостанд дар ин бора ҷузъиёт диҳанд. Ронандагон аз таъсири болоравии арзиши сӯзишворӣ изҳори нигаронӣ карданд. Байни як ҳафта дака тай 60 дирам қиматтар шид. Нархи Солярка. Дигароша рости ма заправка намегирам, то қами солярка ки ҳастай, ҳамун 60 дирам қиматтар шид. Ҳамин нарх хез дака ҳама тарафа уже одам бояд расчёти хича гира куа ка. Ҳама одам ба фоидаи худи кор мекунад ка. Мисол агар аи нархи қиматтар кишид ва нархи ча арзонтар карда наметавонад ку, мисол кори хича, меҳнати хича. дар баробари сӯзишвории дизелӣ муштариёни бензин ва гази моеъ низ гуфтанд, ки болоравии нархи ин ду навъи маводи сӯхтро эҳсос намуданд ва гароншавӣ ҳамчунон идома дорад. 4,5 сом буд, ина мисоли гап газ 5 сомону 30 дирам хез. Ана чиз 9 сомону 80 дирам буд саралкаи сӯзишворӣ, ина ҳозир 11-20 шуда. Бензинам ҳамин 9 сомону чанд дирам, 10 сомону чанд дирам шуда. ҳар гуна тағйирот дар нархи маводи сӯхт бахусус газу бензин ба ҷайби мардуми Тоҷикистон бетаъсир намемонад. ба зиндагӣ зарари калон наёфта акаҷон, барои чӣ нав ҳамин 240 дирам 250 дирамро кирояи туғрӣ намегиранд. дар ин нархнамо камтар арзонтар кунанд акаҷон. кормандони баъзе аз нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ гуфтанд, поин ё боло рафтани нарх аз онҳо бастагӣ надорад, балки ин раванд аз бозори берунӣ вобаста аст. яке аз онҳо бе зикри номаш дар суҳбат ба радиои Озодӣ афзоиши нархи сӯзишвориро оқибати ноамниҳо дар Эрон номид. мақомоти Тоҷикистон то ҳол дар бораи паёмадҳои низои беш аз якмоҳа дар халиҷи Форс ба иқтисоди кишвар расман чизе нагуфтанд. нооромиҳо дар Эрон ва чанде аз кишварҳои дигари арабӣ, ки аз манобеи асосии содиркунандаи нафт ба ҳисоб мераванд, арзиши сӯзишвориро дар бозори ҷаҳонӣ тағйир дода, чунин вазъ ба назари иқтисоддон Ҳоҷи Муҳаммад Умаров ба бозори Тоҷикистон ҳам бетаъсир нахоҳад монд. бозори сӯзишвории Тоҷикистон пойбанди бозори берунӣ буда, ба иттилои расмӣ соли 2025 дар ҳаҷми 1 миллиону 212 ҳазор тонна маҳсулоти нафтӣ ба кишвар ворид карда шудааст. Тоҷикистон қариб ҳамаи сӯзишвории мавриди ниёзашро аз Русия ва Қазоқистон мехарад.